фурудгоҳи Душанбе барои истиқболи ғолибони бозиҳои олимпӣ варзишгарон, ҷавонону наврасон ва ҳаводорони зиёди онҳо дар баробари намояндагони расмӣ ва наздикони паҳлавонон ҷамъ омаданд. гурӯҳе иборат аз 14 нафар ки ба Париж рафта буданд, бо ворид намудани 3 медали биринҷӣ ба фонди олимпии Тоҷикистон ба ватан баргаштанд. Сомон Маҳмадбеков ва Темур Раҳимов аз ҷудо ва Давлат Болтаев аз риштаи бокс соҳиби медалҳои биринҷӣ гаштанд. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, ин се варзишгарро бо ордени шараф дараҷаи 2 қадрдонӣ намуд. Инчунин ба варзишгарон 200 000 сомонӣ ҷоизаи пулӣ, 1 хонаи истиқоматӣ ва 1 электромобил тақдим карда шуд. Сомон Маҳмадбеков 25 сола, ки дар вазни то 81 килограмм қуввозмоӣ мекунад, пас аз 16 сол аввалин шуда аз бозиҳои олимпӣ дар риштаи ҷудо барои Тоҷикистон медал овард ва корномаи Расул Боқиевро такрор намуд. ман аз ҳамаи шумо ташаккур мекунам, ки омади шумо ин галабаро қатъи мо дастгирӣ мекунем. ин на танҳо медали ман аст, ин медали тамоми сарбаланди мардуми тоҷик аст. Темур Раҳимов, ҷудокори сангинвазни тоҷик, низ аз Париж бо медали биринҷӣ баргашт. варзишгари дигар, Давлат Болтаеви 25 сола, дар риштаи бокс дар вазни то 92 килограмм соҳиби медали биринҷӣ шуд. ҳар як варзишгаре ки ҳамин рӯз бар ин ҷо омад, ҳар як касе ки орзу дорад, ба орзуи ҳавас, мақсад бояд фақат ба пеш бирава. ҳамин дар чизи гуҳарӣ кунам. ман ҳамин худакӣ мегуфтам, устода ваъда кардам, ман медали бозии олимпиро мебиёрам. ман рӯз ваъдама вафо кардам. ҳар як кӯдаке ки ҳозир мана нигоҳ дорад, Тимура, Сомона нигоҳ кардаистанд, ҳар якта шумо метавонед чемпион бишавед, парчами давлати Тоҷикистонро бо бардоред. Тоҷикистон ба пеш! Болтаев пас аз 12 сол корномаи Мавзуна Чориеваро такрор кард ва барои Тоҷикистон аз бозиҳои олимпӣ дар мусобиқоти бокс медал овард. Тоҷикистонро дар 33-мин бозиҳои тобистонаи олимпӣ, ки аз 26 июл то 11 август дар пойтахти Фаронса Париж баргузор гардид, 14 нафар варзишгар муаррифӣ намуд. бо касби 3 медали биринҷӣ Тоҷикистон дар мақоми 79-ум қарор гирифт. Идибеки Саид, ERTJ, Душанбе.